духтарои на ҳафтум дарвозаи корвона аз тарафи пажарка медроен. Ай ҳами охирон ҳафтум дарвоза последни мешава. Риядои парда меша. Последни даҳам рияд меша. Ай тарафи ҳаму пажарка, ай тарафи корвонсити ҳафтум дарвозааш. Ҳам рост боло мебиёен. Ҳаму рияди парда қати биёен осонтара. Боло омадан мегирем, последни риядча мегзарен. Тарафи пасудо мешава. Анами пасудора медроен рост боло ҳами последни рияди пасудо меён духтаро. Анам ҷа бинен чихе ҳарчи мефушан ҷада битавай техника ҳай ами наздики ами ҷои амира гуфтистам ҷое ки чизои нағз дора барои шумо дубор шуд видео мекунам адрес мепурсен анами ҷа ами чизош уже маълумай ҷоруб дора нам хали чизои швабра бинен тамоми намуди швабра ҳастай ай чил сомон сар мешава швабро бо калонош бо нихали сатилдорош бо нархош дигарай на ёш сатилдора шваброи нав омадагиай инай намуд швабрарам ҳастай ба нихали ҷорубо омадагиай ки олма охирда бо видео мемонам чихе ҷоруби нағзай мусора чихел мегиран ами сеткае ки дора анамида ами мусороша удобнее гирифтанаш начана духтаро ма барои ҳамаи шумо як компанияи кореягира ёфтум ки беҳад компанияи зурай ва номери якай маҳсулоташ дар ҷаҳон ва ҳеҷ киро маҷбур намекунанд ки шумо ҳар рӯз ҳар ҳафта ҳар моҳ ягон чи бихарен 6 моҳда як бор 200 сомонда харидорӣ мекунен фақат бо чизои лозимии хитона дар корӣ ки бо ҳамаи маҳсулотош шифобахш маҳсулотҳои номери як косметикаҳош ҳамаш ба дараҷаҳои олияи сифаташ духтаро танҳо шумо дар ами компания регистратсия кунен 2 одам мебарен ягон хештабор шиносе ки дорен шумо барои вай пешкаш мекунен тавсия медиҳен кор мекунан ҳамроҳи шумо структуратонам месозен маошош беҳад баланда аз 100,000 рубл ин маоше ки ҳаме ғайриоддӣ кор мекунен агар шумо кӯшиш кунен аз 100,000 зиёд мегирен миллион да мераса маошҳои ин компанияҳо айчи вобастае ки ҳамин кӯшиши шуморо мебинанд маош зиёд шудан мегирад даже дар як моҳда бонус ҳатто мегирен бонусҳоро бо дар ҳамин маош мегзаронанд маоши ҳармоҳа беҳад маошош баландай корш осонай корш вақти муайян надора ягон хел забон дони диплом дошта бошӣ ягон чишмода дар кор нестай танҳо дар хона нишаста корро пеш мебарен духтаро маҳсулоте ки дора ҳамаш барои дардофи шифобахшай кремо дора барои доғи рӯй барои хел ягон хел захм меброя маззот дора шампуно барои мӯи сара нарезондан витаминои нағз дора ки барои иммунитета бақувват кардан чизе ки дидесен духтаро шумо ҳамаи чизо маҳсулотош дар ҳами ширкат ҳастай ҳамаш ҳамихе действия результаташ ҳастай отзывош ҳастай духтаро дер накунен ки тоҷикистон да баъди соли нав кушода мешавад пушаймон мешен ки кошки барвақттар кор мекардам мара маош мегирифтам ранги дигар занҳо ҳар як рӯз барои мо аввалин рӯзае ки мо корро бояд сар кунем дар ин ширкат дер накунен духтаро инами маошҳои духтарои худмонай занҳои тоҷики худмонай инами дар ҳақиқатан маошҳоро аз Россия гирифтаган ана ки кор мекунем ози маошҳомона аз тоҷикистон мегирем биёен ҳамроҳи мо духтаро кор кунем номерода нависен номерои рӯи экранда духтаро нависен меҳрангез ҳамаша шумода мефаҳмона чанд свет хели шамастай калонтараш бахе майдоҳош баъд ин хали чизо омадагия духтаро чархак барои стиральни машина мемонен ису меҷунбонен пушташа тоза мекунен наму доштай калону майдаш буда холодильникдам мешидай холодильника ису меҷунбонӣ бо хали пояш бо сахт мешидай ки ягон ҷо намерафтай сахтш мекардай чихели ки кайляскара мекунан ку мекушоянша мерава бо маҳкамаш мекуни ҷошда места намеҷунба нам халия ду рола бозӣ мекуна ҳам стиральнида ҳам холодильникда мешидай 150 сомаш будай бо 100 сомонаш будай бо хай биёин ай пеш арзон мекунай номи канали мо гап занед
Инаи швабра сатилишкати 120 сомон духтаро пурсидем ку швабрара инаи калона 120 сом якта мегирен чанқа хизмат мекуна баъд инаи болода об мешапаку агар рекламода дида бошед и швабра я намудуш 90 сомона я намудуш 75 сом ина духтаро я намудуш 90 сом калонтар мешава я намудуш майдатар айда намудора инаи об мешапа на обуш меандозем мешафа мешвен бо нархи дастрас на чанд намуда хеле форатон ай 40 сомон сар мешавад то чангиракам дора то тирезашувакам астай борои нав бисёрай инаи намудуш духтаро и ваяй измилчитили ки без свет кор мекуна ба ришта мекаши и 45 сомон инаиш 35 сомон майда ҳакш тозадагинабда духтаро ина майда таракш 35 сомон инаи калоншай 6 сомон калонаш агар бихоҳед доставкарам доран номеришон дар рӯи экрана нависеншон баъд ина хали чӣ доран специяро мегирен инаи спецница мурчу зира пеши ами духовкада мемонен пеши газда хелайда пластмассияй вазбинам нестай сабукакай ҷорам намегира бо ҳастай майдашай ина намудшастай майдаш инаиш 25 сомон и майдакш 25 сомон инаи калонаш инаи калонаш 35 сомон иш 35 сом инаи трезашувако духтаро 45 сом 40 сом мешавад ду талата доштай иш 35 сом иш полшвак буда кафела мешванд чанда 50 сомон и кафелшвак бо усушкати ов шақоқ мекунем шодкашкати мешакем чизи нағз будай наишам трезашвакай кафел даже кухни гарнитура ба ами мешувам ина иш 35 сомонай майдатарай иш 45 сомай бо ҳаста ай калонтар 55 сом иёш пластмассиян ана ина мудуш 120 сомонай ё хеле дарунашда отдельный бо сатил доран ё барои мусургирак хеле размерш хушрӯай ҳамин бо хеле меҷиқиша иҷа ҷоҷиқидана дорад духтаро даҳанаш кушода мешава ина ин хеле коврико ҳастай коврики ки ман нишон додам видеои пешинада худам дорам беҳад хушрӯак мулоим ами хеле тагиш бо резина хушрӯ меистада кафе ин чизое ки мелачовка дег дора наборош 750 сомон наи дегош хушрӯай сковородкарам доштай бинем чӣ вазбини хушрӯай ба қувватай ки вазбини беҳад вазбинева хали деги сабуки алюминтиш тинак нестай ҳай найсер дайсеро ина чанд намуд меша духтаро ай намуд мешава инаҷа кушодагишай 85 сом 120 сомон сериш 85 сом иш 120 сомон розвиш банеха донагирако 180 сома ва 250 сома доран бо ин хали чизо доран болода духтаро сушилка золотистый цвет сушилка ба соковыжималка утюг баъд дози нехал термосо доран 70 сомон болош оҳанӣ буда и термос ам ха вид доран ки оҳания термоси хи калони хушрӯай 70 сомон нархи термос ин хали мевагирак омадай духтаро ина мевара мешӯем бо тагжда обуш мерава баъд мепартоенша ин кушода мешава 40 сомон ина бинен обуш дай дырнакш хеле косачаи дигариш мерава мепартоен бо ини намудуш ҳастай анаи обуш хеле мерафтай пластмасса кати маҳкам мешава ду цвет доштай баъд ин хеле тухмгирако ҳастай баъд холодильникда ин хеле подставко омадай 15 сомон ин хеле кушода мешава баъд ина ҷоҳош хати сахт мекунен дар шишаи холодильник
На чанд расветкаш астай 15 сомонӣ. Ина плитои сенсорни 240 сомон плитои сенсорни. Инаи корчоҳо ҳастай, корчоҳошунам нағзай. Плито оригиналай духтаро. Баъд инаи корчоҳош аҷоиб хушрӯирам. Инаи сатило ҳаму 120 сомон айно 120 сомон. Ози нишон додум ку пакет дабад. Иё ина ҳуиш кушодагиш. Корча набориш чандай? 240 сомон набори корча. Сангишам будай. Ҳам подставкаи чӯбиша доштиян, ҳам сангиша. Ваиша кушодаги неста. Ина витринада ами се намучай бинед. Хеле брак. Чанд чиз дорай комплект. Хушвакай духтаро ина бинед корчаша. Ам корчаи ма гирифтагида монанда. Ина ми качистаи ма гирифтагида. Зин чӣ хушрӯй. Аҷоиботай ми корчамада маҳбубая. Качествошон зуран. Ина хай стульчика омадагия пластмаси бақувватай. Се цвет доштай. 50 сомона ва 60 сомона. Якташ бо камта калонтарай? Калон майда дорам. Калону майда будай. 50 сом 60 сом. Ина дахона барои кӯдако, барои любой ҷо амери раҳда мебарӣ мошинда. Паравои утюб духтаро 500 сомон 600 сомон нам паравои утюбки сир. Инаи сатилои мусрай оҳанияй автоматически бо маҳкам меша. Ина вакуумни бо сатилча дора дурнушта барои туалет. Меша мусри дига хелда мешава хушрӯй. И 8 литрашам будай. Чандай? Нархиш. Короче 300 сомон. 300 сомон. Дигариш 250 сомон. Байҷада ина собун онагомада. Бо арзон мешава. Ина мега ай пеш биям бо арзон мекунам. Ина инамуд собун мона ки нав инаиш омадай. Собун мона инаи сиёе ки дидестен и самаклеюше 30 сомон. Ана ин намудуш бо ҳастай иш 35 сомон. Бо ини хеле яктагоҳош ҳастай. Яктагоҳош чанда? Якта 15 сом сар меша 15. 15 сома будай, бо ини хеле бо 20 сома ҳастай. На ҳамаш самаклеюши бо хеле клей дорам пуштшуда мечаспонен кафелда. Шуру меиста. Ина иш равған мегирен, қошқа ягон чӣ мемонен, ам хел ина иҷаша бинен. Ина иха мекунен мереза. И 180 сомон. Ина иш приправа. Приправарам ам хелай. Иҷаша меҷиқен мереза приправа. Ё борои нав омадагиай. Ҳамун точкае ки нишонтон додагиам. Ҳамаи чизои навошам ози сиёмка мекунам тамошо кунен. Ина хали мусургиракам мудаф гуфта будам 35 сомонай. Ха дар шкаф сахт мекунен. Осонак. Ини хели вишилкоҳои экономични ҷора мегирад дар шифонер. Беҳад хушрӯй. Ина вишилка 50 сомон. И фарқ дора, и качествош зурай ҳаста яна мо тункака. Оҳануша? Ин инҷаш мақсад обични хели пластмасни. Иё бо бақувватош будай. Нағзошам. Баъд ҷада. Иҷада чие банка шувакай? 15 сомон буда? 15 сомон. Ина духтаро банка шувак. Приватнома ин. Се чиз? Оз нишон мечия. Ина губка дора. Ҷан инҷа кнопка меҷиқен, меброя. Ин барои нуки чойника шутан метавон. Шоткача майда дора. Бо далчина ин дорам барои гирдивая. Гирдои банкача рао ия дида будам. Ана ин зур 3 в 1 15 сомон. Шишаги омадаги. Ина жидки милагираки шишаги духтаро. Ида кухни вана фарқ надора истифодаш мебарен. Ферира мерезен. Пластмас нишон дорем. Ина иҷа пластмасишам будай. Иш 20 сомонай пластмасиш 15 сомон мешава мега. Ана иш 30 сомон шишаги. Ана ин банкача шишаги ай духтаро.
Шер. Инаи ҷоруб 70 сомон ай духтаро. И тоб мехра, навуш тоб мехра, ёш тоб намехран, барои мусоргирӣ осон ай инаи сетка. Инаи ёш 25 сомон ай, ёш дига хелтар ай. Авай шата я боро. Инаиш ранги шонача дора, мусора меқапа. Сабз. Инаи я модели навай 45 сомон. Ина дасткаша бинед. Расветкош чанд намуд будай. Барои таги шкаф. Ина таги шкаф ягон ҷои даркорира мерубен. Ина бинен чӣ хе и тоб мехра кардум тарафи хоҳен мерава. Ба мусора ина хел мекуна, сабой мекуна, баъд ҷора намегира, дар пушти любой ҷо мегира. Хушрӯак даи. И 80 сомон, 80 сомон. Ҷа об тунай духтаро борошон ҳама. Ина духтаро ини хали омадагия, иҷаш хатина мисол чойника ягон чизи вая мешурен, нукшборикака, баъд ина иҷаш резиновия, хали шоткаи резинови 15 сомон будай, хали банкара мешурен, гирди банкара. Хали ягон чизе ки ҷои нозукай шуштанашда ягон чи часпидагия, ба губкани ба ҳамин резинови мешурен, беҳад хушрӯакаира бинед. Чанд расветка дора, кабутш, зардаш, сафедаш. Модель пеш буд. Инаи гардероби ки оҳане ки ина нишон додестан духтаро и 350 сомон ай. Оҳанаш ба қувват ай. Модель дига барош дар телефонам просто ҳаст дига модель. Бо ду намуди дига модели дигашам будай. Ай ҳама ба қувваташ ҳами ай. Ами як кунҷа ки хонада мекунен спальнида 350 сом хушрӯне ки либосора кашол мекунен. И как сушилкам ролда бозӣ мекунад духтаро. Бо ин хали радиаторо доран 650 сомон 13 тага будай. 13 та дора. Оригинал. Фирмаи Рафай. Дуюм сорт ҳам будай, ё оригинал бошад. Баъд ин хали бо пуфкунак борияко хали вентилятор дора. Ё чандай? 140 сомон. И радиаторо 11 тага 600 сомон, 13 тагаш 650 сомон. Ин хали шоткачое ки аввал нишон додум нархаш 35 сомон ай чанд намуд мешава. Ин хали зайчик будай болоакш. Бо ду шотка дора дар дарунаш.